Салом дӯстон, бо шумо ҳастам доктор Маҳмадамин Назруллоев ва ин аудиоподкасти ман мебошад дар бораи бемории фишорбаландӣ. Бемории фишорбаландӣ ногуфта намонам дӯстон, лайк, подписка, комментариро фаромӯш накунед, барое ки ин ба мо мотиватсия медиҳад ки мо дар чӣ кор кунем. Барои чӣ ин мавзӯъро интихоб кардем? Ин мавзӯъ афсус яке аз духҳои рӯз мебошад. Аз таҷрибаи худам гап мезанам. Бисёр нафаре, ки бемории фишорбаландӣ доранд, даже намедонанд ки чӣ кор кунанд. Даже намедонанд ки мисол ҳамин беморӣ чӣ хеле осложнение дорад. Яъне ки серьёзни будани ҳамин бемория чӣ кор мекунанд намедонанд. Аз ҳамин ҳисоб ман ин мавзӯъро якум вибр кардам, дар борааш каме суҳбат бикунем. Фишор худаш чист? Фишор аз ҳисоби чӣ ҳосил мешавад? Фишор аз ҳисоби ду узв, аз ҳисоби ду системаи организм ҳосил мешавад. Якумаш кори дил ва дигараш чӣ? Рагҳо. Муқоимати рагҳо, яъне ки сопротивление сосудов. Агар ки мисол кори дил тез бошад, фишори хун чӣ мешавад? Зиёд мешавад. Агар ки мисол рагҳо танг шавад, фишори хун чӣ мешавад? Зиёд мешавад. Рагҳо ки кушод шуд, фишори хун чӣ мешавад? Кам мешавад. Нормаи фишори хун чандае? Бисёре рекомендатсияҳо ҳаст, бародари азиз, бародарон ва хӯрони азиз. Бисёре рекомендатсияҳо ҳаст, ки мисол фишори хун чандае? Айчанд зиёдаш уже чие? Уже ба бемории фишорбаландӣ дохил мешавад. Так как ин информатсия, ин подкасти мо барои беморон аст, ҳамеро дар ёдтон бигиред. Агар фишори хун 140 ки зиёд шуд, уже шумо бояд чӣ кунед? Настораживаться шавед. Шумо уже бояд осторожно, бояд шумо фишори худтонро контрол кунед. Уже бояд ба духтури кардиолог муроҷиат кунед. Уже бояд диагностикаи полноценне бигзаред, ки ин мисол симптоматически, мисол артериальная гипертензия, яъне ки як карата як бор зиёд шудагия, яъне ки дар ҳолати стресс, дар ҳолати мисол ягон переживанӣ зиёд шудагия, ё ин ки ин бемории чӣ аст? Фишорбаландӣ аст. Яъне ки ҳамин цифраро дар ёдтон бигиред. 140 зиёд шава. Агар дар бораи ҳамин цифраҳо гап занам, мисол мо мегӯем ки 120 ба 80, 120-аш чия? Мисол 80-аш чия? 120-аш мисол ира мегӯянд систолическое давление. Ира мегӯянд чӣ? Ира систолическое давление мегӯянд. Ира дар мардум верхниш мегӯянд. Верхни цифраш. Ва цифраи дуюмгиш 80 ёки 90, ира мегӯянд нижнее, яъне ки нижниш баланд шудагия, нижниш поён шудагия. Ира мегӯянд диастолическое давление. Ҳамеро дар ёдтон бигиред. Мисол 140 ба 90, 140-аш систолическое давление, ира дар мардум верхне мегӯянд, ва 90-аш диастолическое давление, дар байни мардум ира мегӯянд нижнее давление. Барои чӣ бемории фишорбаландӣ чӣ мешавад? Пайдо мешавад. Барои чӣ бемории фишорбаландӣ пайдо мешавад? Ҳамаи ҳамин факторҳое ки, ҳамаи ҳамин омилҳое ки ба бемории фишорбаландӣ мебиёрад, ба ду қисм ҷудо мекунем. Якум қисмаш неуправляемое, яъне ки мо управлят кардан наметавонем. Мо ай дасти мо вобастагӣ надорад ҳеҷ чиз. Кадом омилҳост? Якумаш сину сол. Сину сол ки мисол ба як ҷое ки расид, уже сосудҳо, рагҳо тонуси худро гум мекунанд, ки дар натиҷа ба чӣ оварда мерасонад? Ба фишорбаландӣ. Ва омили ирсият, яъне ки наследственность мегӯяндаш. Яъне ки агар ки дар авлод, дар хун, дар пуштон мисол ҳамин чиз боша, метавонад ки дар фарзандон низ ҳамин чиз пайдо шавад. Яъне ки ин омилҳоест, ки аз мо вобастагӣ надорад. Хоҳем нахоҳем, дар тақдири мо ҳамин чиз наистагиаст. Дигар омилҳое ки мо метавонем ира контрол кунем. Омилҳое ки управляем мегӯянд, яъне ки шумо метавонед ки ира чӣ? Кам ё зиёд кунед. Якумаш зиёд истифода бурдани чӣ? Намак. Вақте ки намак зиёд истифода мебаред, намак обро дар организм нигоҳ медорад ва нигоҳ доштани об чӣ?
ҳаҷми хуне ки дар системаҳо давр мезанад зиёд мекунад ва ин оварда мерасонад ба чӣ? Ба фишорбаландӣ. Дигар омиле ки мо инро метонем ки омили управляем, яъне ки управляемый фактор и лишний весе. Вақте ки одам вазни зиёд дошта бошад, и вазни зиёдам ба чӣ? Ба фишорбаландӣ оварда мерасонад. Дигар омиле ки ба фишорбаландӣ оварда мерасонад, ин стресс аст. Ҳар як стресси гирифтагии мо адреналин дар хун зиёд мешавад ва ба тангшавии мисол рагҳо оварда мерасонад, ки дар натиҷа ба чӣ? Ба фишорбаландӣ оварда мерасонад. Ва дигар омили управляемый ин гиподинамия. Вақте камҳаракат бошем, мисол сидячера бошӣ, образи ҳаётон мисол бисёр дар шиштагӣ бигзара, раҳ нагардем, мисол спортзал наравем, мисол ҳамин чизҳо оварда ба чӣ? Ба фишорбаландӣ мерасонад. Дар бораи мифҳо, яъне ки гумроҳ карда, бисёри омилҳое ки мардумро гумроҳ мекунанд гап мезанем. Дар бораи мифҳо, мисол дар бисёри ҳолат ман чӣ хел мефаҳмам, мисол ки ҳамин чи барои чӣ ҳамин сабабҳое ки маро ба ҳамин запис кардани аудиоподкаст овардак. Мисол хати бемор гап мезанӣ, суҳбат мекунӣ, мисол мегӯяд ман давлениям 180 мехезад, лекин ман чувствовать намекунам, ҳис намекунам ира. Ин бад аст ё хуб? Ҳамчун духтур мегӯям ки ин бад аст. Барои чӣ? Барое ки вақте фишори хун баланд шид, одам ҳис накардак ва ин фишори хун метавонад 120, 180 не 220 боша, ки дар натиҷа метавонад ки рагҳои чӣ? Сар бикафа, и дар натиҷа инсулт шава одам. Инсулт ки шид одам уже чӣ мешава? Инвалид. Уже як одами дигар дар коре ки ин беморро чӣ кунад? Нигоҳубин кунад. Туалет бара, мисол ҳоҷатхона бара, дигар ҷо бара. Яъне ки одам инвалид мешава. Яъне ки одам худашро обслуживать кардан наметавонад. Ан ҳамин чиз беҳад важне бидонед, бародари азиз, ки вақте ки шумо фишори хунтон баланд мешавад, ё ки фишори хуни модаратон баланд мешавад, падартон баланд мешавад, ҳис намекунад, ин чиз безебай. Ин чиз безебай. Ва дар бисёри ҳолатҳо вақте ки фишор бисёри нафарҳо қаддаша суҳбат кардагиам, давленияшон 200, 180, мегӯм шумо ки мисол бихӯред доруи давление, ки ин чиза пастия, мегӯяд ки ҳиҷом дард намекунад ку. Ҳиҷом дард намекунад, ба аз ҳамин сабаб ман ягон кор намекунам, намехӯрам дору. Ин чизам безебай. Ин чизам сахти баъд настораживать мекунад, ки чӣ қадар мо мисол серьёзни будани ҳамин бемориро мо намефаҳмем, ки чӣ омилҳо, чӣ мисол асложнениҳо дорад. Дигар чизе ки дар мардуми хидмат мисол бисёр, не то ки дар мардуми хидмат, дар байни ҳамин нафаре ки бемории фишорбаландӣ доранд, сахти баъд настораживать мекунад, аламовар аст. Вақте ки бемории фишорбаландӣ, мисол фишоршон 180, мисол давленияшон 180, 200 ҳастанд, дорушон назначен мекунад, уже доказат шуда ки ҳамин одам, ҳамин нафар, ҳамин бемор бемории фишорбаландӣ дорад. Духтури кардиолог дору назначен мекунад, ҳамин доруҳоро чӣ хел мехӯрад. Мисол давленияшро чен мекунад 180 боша, якта дору мехӯрад, давленияш ки нормализоват шуд, дигар дору намехӯрад. Соз буд ку мегӯяд давлениям 120 буд ку давлениям, аз ҳамин ҳисоб дору намехӯрад. Ин чизам беҳад чизи безебае. Ба хотири чӣ? Ман ҳозир механизмашро мефаҳмонам. Вақте ки давление мисол 160, доруи давление назначен кардагия духтури кардиолог ва патсиент мехӯрад доруҳоро, давленияш нормализоват мешавад. баъд хӯрдани доруро ки партофт, ҳаминро бидонед ки доруҳо тавассути гурда, бисёри онҳо ва тавассути ҷигар бароварда мешаванд. Яъне ки миқдори дору дар хун кам мешавад. Ва ҳамин камшавии миқдори дору ба чӣ оварда мерасонад? Оли дар поён мо гап мезанем дар борааш, гипертонический криз. Фишори хун дар такои степени зиёд мешавад, ки яъне мисол шумо дорухӯрия сар кардед, барое ки давленияш 170 буд. 170 дору хӯрде, давлениятон соз шид, 140, 130 шид, партофти дорухӯрия, давлениятон дар ҳангоми партофтани дору хӯрдан
то 200 мехеза, ки агар худованд раҳм кунад, ягон осложнение наметиҳад. Агар ки раҳм накард, бидонед ки ин чиз безеб тамом мешавад. Гуфти рӯзҳо плохим заканчивается. Ва дигар мифе ки мисол суханое ки дар байни мардум мехонам ҳастай, доруҳо мегӯяд як ҷута фоида кунад, як ҷута зарар мекунад ку, ё ки ҷигарро мешонад ку. Бародари азиз, мо дар асри 21 зиндагӣ дорем, дар асре ки илм ҳар рӯз пеш меравад. Ва ҳамаи доруҳо, бале, розӣ ҳастем мисол ки як ҷо зарар мекунад, як ҷо фоида мекунад. Ҳамаи дору бахшаша мисол показания, противопоказания дорад ва строго подбират мешавад аз ҳисоби чӣ? Врачи кардиолог. Ҳамун омилҳое ки шумо мисол дар подходящи доруро выбор мекунад. Лекин ин вазифара дар дасти духтур бутӣ. Худтон ҳал накунед ки мисол ина ҷигари моро касал мекунад, мо намехоҳем. Даже пускай агар ягон ҷута зарар кунад, не ки зараре ки инфаркт ва инсулт мебиёрад одамда, ягон зарар ба ин баробар шуда наметавонад. Бисёри, ман шуморо як информатсияро мегӯям, ки бисёри инфаркту инсулт ба марг анҷом меёбад. Дайтон бигиред. Ба марг анҷом меёбад. Лучши марг илиже ягон чизи дигар. Ҳамаи доруҳо врачи духтуро подбират мекунанд, учитват мекунанд кори гирдара, кори ҷигара, кори дигар узвҳоро подбират мекунанд. Барои ин ин вазифаи сангин дар дӯши худтон нагиред. Дар дӯши ҳамун духтур бимонед ва шумо строго рекомендатсияи ҳамун врачро вибр кунед. Вақте ки шумо вибр кардед, мисол ҳамун духтурро интихоб кардед, ки ман ҳамин духтур мерам, бовариш дорам, будьте добры, соблюдайте все рекомендации. Ин барои фоидаи худтон аст, барои саломатии худтон аст. Ва дигар чизе ки дар байни мардум мисол ҳаяҷоновар аст, дар бисёри ҳолатҳо вақте ки нафароне ки фишорбаландӣ доранд, худшон ба худтабобаткунӣ машғул мешаванд. Худтабобаткунӣ, мисол мегирем истифодабарии лимончой, истифодабарии чойи кабуд. Ман ҳозир намегӯям ки мисол ягон камбудиш аст, камбудиш нест. Мисол мақсади ман ин нест. Бихӯре лимончой, бихӯре чойи кабуд, бихӯре. Не ки дар ҷойи аввал табобат ба доруро бимонед. Табобат бояд доругӣ бошад. Бояд ба дору табобат шавад фишорбаландӣ. Якум очередь, якум пункташ. Айне дигарош, чойи кабуд, дигар средствои халқӣ, ин бояд дар ҷойи дуюм, сеюм ва дигар дараҷа бошад. Дар ҷойи аввал бояд доруҳое ки клинически доказаниянд, ана ҳавоё монда шавад. Баъд инаи совети амам гуфт, холам гуфт, и гуфт, ҳамсоя гуфт, и дӯстам гуфт, вай дӯстам гуфт, баъд ин советҳо бошад. Дар ҷойи аввал бояд чӣ бошад? Дору. Доруҳое ки барои фишорбаландӣ аст. Мо дар асри зиндагӣ дорем, ки ҳамаи чӣ дар мо фаровон, ҳамаи чӣ ҳаст. Ин любой аптека бидроед, бугӯ дору барои давления, ҳамихел шкафҳоро ҳуй мекунад. Любой намуд фирма, любой намуд таркиб, любой намуд чизаш ҳаста. Ки бояд мо ҳамин чиза, мо просто истифода бурдани ҳамин чиза. Ягон чиз видумовать, придумовать кардан дар кор нест. Барои ин дар бораи ҳамин мавзӯъ камтарак мисол серьёзнӣ будани ҳамин чиза ман гуфтам ва ҳамин мифҳое ки дар байни мардум аст, ҳаминро дар ҳамин ҷо қайд кардам. Барои ин дӯстон, падартон фишорбаландӣ дорад, модаратон фишорбаландӣ дорад, дар ҷойи аввал бояд дору байстад. Барои диагностика, ман ҳозир дар боло қайд кардам, ки мисол фишорбаландӣ, мисол цифраи бисёрро запоминат накунед. 140 даятон бигиред. Ҳамин 140 боло шид, бояд шумо чӣ кунед? Заниматсия кунед диагностикаи ҳамин беморӣ. Мисол ҳамин фишори ман як бор зиёд шид, ё ки ҳамин фишори ман мисол постоянӣ ҳамин хеле. Барои ин кора кардан шумо бояд чӣ кунед? Бояд шумо фишори хунро чен бикунед. Бо назорати чӣ? Врачи кардиолог. Чанд намуди мисол ҳамин диагностика ҳастай.
метавонӣ ки дневник завед варақа мегирӣ, дафтара мегирӣ. Мисол фишори хунтонро мисол саҳар чен мекунӣ, ё ҳар 2 соат пас, ё ҳар 3 соат пас, ё дар рӯз 3 бор чен мекунӣ. Саҳар, обед ва бега пешаи хоб ва менависӣ. Як ҳафта чен мекунӣ, менависӣ фишори хуна ва уже худто мефаҳмӣ ки мисол ҳамин цифраи 140 боло ҳаст ё ки неста. Ва дар асоси ҳамин метавонӣ ки бо ҳам мегӯм бо консултатсияи врачи кардиологтон ба як хулосае биёй ки мисол ҳамин фишори шумо як бор баланд шуда дар натиҷаи мисол ягон стрессу ки ягон ҳолат ё ин ки постоянно ба хамхали фишор мегардед шумо. Агар ки мисол ки духтор ки мон гуфт ки не ин уже фишор баландия, значит бояд дору бихӯред шумо. Дигар чи ҳастай методи исследования, инро СМАРТ мегӯянд. Суточное мониторирование артериального давления. Инро уже дар больница мекунанд. То есть ки ҳамхали давление санҷа кард, дар дастон мечаспонанд. Як рӯз давлениятонро чен мекунанд. Интервал дорад мисол ҳамон аппарат. Чен мекунад, записатсия мекунад. Чен мекунад, записатсия мекунад. Мисол як рӯз. То есть давоми як рӯз фишори хунтонро ҳамон аппарати СМАРТ чен мекунад ва охирда дар флешкарта мисол мегирад ҳамон врач нигоҳ мекунад, средниша ҳисоб мекунад, мегӯяд ки мисол шумо дар давоми рӯз мисол ба ҳамхали давление гаштагӣ. Яъне ки ӯ СМАРТа вақте ки подключат кардан шумо дар вақти хоб рафтан, дар вақти мисол гаштан як рӯзе ки ҳастед ҳамон чиз чӣ кор мекунад? Фишори хунтонро чен мекунад. Аз ҳамин ҳисоб барои диагностикаи ҳамин фишорбаландӣ ҳамин корро кардан лозим аст. Яъне ки консултатсияи кардиолог, СМАРТ ва дневник, яъне рӯзномаи ҳамин давлениятон дар дафтар просто менависеш. Ба фикр кунам ки ягон қини, ягон мушкилӣ надорад. Дар бораи табобат мекунем, гап занем. Табобатҳо мешаванд мисол доругӣ ва ғайридоругӣ. Ғайридоругӣ чиаст? Яъне ки дору намехӯред, ҳамин омилҳоро кам мекунед. Намак кам истеъмол кардан якумаш. Дуюмаш дар хӯрдантон зиёд истифода бурдани чи? Сабзавот ва мевагӣ. Сеюмаш аэробная гимнастика, аэробная нагрузка. Камтар роҳ гаштан, прогулка кардан, 30-40 минут хотя бы ҳар рӯз лёгкий шаг, средний мисол майда прогулка кардан. Инам ба чӣ? Ба фишор таъсир мекунад. Ва дигар табобаташ табобати доругӣ ки дар ҷойи аввал нестанд. Табобати доругӣ, яъне ки фишорбаландӣ бо доруҳои фишорпасткунанда ба амал меояд. Яъне ки шумо дорое мехӯред ки фишори хунро кам мекунанд, паст мекунанд. Ва дар инҷа уже рекомендатсияи кардиолог дар кор аст. Худтон наметавонед мисол биред аптека бигӯед ки ман як дору барои давление бидеҳед. Ӯ аптекачи фарматсевт аст, вай кардиологи хондагӣ нест, клинически рекомендатсияҳо хондагӣ нест. Вай конечно мегӯяд ягон дорут метиҳандтон, ҳамон доруро мегиред, хурдан мегиред ва фоида намекунад. Бале, фоида мекунад як бор, ду бор, хушрӯ фаҳмода наметавонад мисол ки мисол бо метавонад ки осложнение худшон мекунад. Бояд именно доруи мисол барои фишорбаландитонро врачи кардиолог подбирад бояд бикунад. Врачи кардиолог подбирад кунад. Ва табобат бояд ба як дору ограничиваться нашавад. Оҷа комбинатсия препаратов мешавад. Мисол саҳар обед дигар дору ва дигараш дигар дору. Мисол мегирем саҳар як дору менависад, обед дигар дору, бега дигар дору. Боз нафарҳои танбал дар нохунак мефурӯшанд ки ҳамин доруҳое ки саҳар, обед, бега мехӯрад дар як дору бошад. Ҳасти хеле доруҳоро мисол комбинированӣ препаратҳо ҳастанд. Дар як зияташа мехӯред, тамом дигар ягон чиз хӯрдан дар кор неста. Мисол саҳар, обед, бега намехӯред. Дар як зият доруша мехӯред, мегардед. Инро уже комбинированӣ препаратҳо мегӯянд барои одамое ки мисол мехоҳад ки як бор бихӯрад, тамом давлениаш давоми сутка норма бигардад. Аз рӯи нархшон камтараки доруҳо камтар қиматтарак, яъне ки удобствашон зури бадай. То есть ки шарт нест ки саҳар, обед, бега бихӯрем, як доруро мехӯред, тамом мегардед. Дар бораи гипертонический криз. Гипертонический криз чи аст? Гипертонический криз
стойкие повышения артериального давления. Яъне ки фишори хун чӣ баланд мешавад, 180 мешавад, ки метавонад ки осложнёнӣ бошад, яъне ки осложнение бития. Метавонад ки хеле неосложнёнӣ бошад. Мисол шумо дар ягон деҳа зиндагӣ мекунед, давлениятон мисол 180 мешавад. Ҳамин давление бояд поён фуроред. Агар ки поён нафуроред, мисол оқибатҳои хуб надорад. Ҳамин подкасти ман барои чӣ гуфтаистам, ки соблюдат кардани режими терапия беҳад ниҳоят хубе, ки ҳамин гипертонический криза чӣ кам мекунад ва ба нол оварда мерасонад. Вақте шумо постоянно дору мехӯред, ҳамин гипертонический криз намешавад. Яъне ки гипертонический криз чист? Стойкое повышение артериального давления. Давление баланд мешавад ва чӣ осложнение дода метавонад? Ай боло сар мекунем, ай сар. Раги сар метавонад ки бикафа, геморрагический инсульт бишавад. Як. Дуюмаш сетчатка, яъне ки чашми одам метавонад ки кур шавад. Расслоение сетчатки мешавад. Д. Сеюмаш метавонад ки дар ҳамин фишорбаландӣ агар атеросклероз дар рагҳои ҳамин сонные артерия бошад, вай бикафа инсульт метиҳад, атериотравматический инсульт метиҳад. Панҷумаш дар дил метавонад атёк лёгкий шавад. Атёк лёгкий нафони гипертоническая криза. Хеле ҳолатҳои бисёр вохӯрдагиам. Мисол медрои касал вақте мебияд, уже на расстоянии ҳамин ҳиҷ-ҳиҷ хрипош маълума, ҳиҷ-ҳиҷ мекунад вақте нафас мекаша, уже на расстоянии маълума. Отёк лёгкий метиҳад. Отёк лёгкий и жизнеугрожающее состояние. Мегӯям, ки одам ба марг оварда мерасонад. Метавонад инфаркт миокарда бошавад. Метавонад дигар осложнениҳо дорад. Ҳамин гипертонический криз ва нафаре, ки гипертонический криз дорад, бояд чётко, ясно бидонад алгоритми действияша. Чӣ кор карданашро бояд бидонад. Ё ин ки нафаре, ки дар хонаатон падартон, модаратон фишорбаланд дорад, ҳамин вақте гипертонический криз мешавад, давление баланд мешавад, ҳамин чиза шумо бояд чётко, ясно бидонед, ки вақте ки ҳамин ҳолат шид, чӣ кор бикунед. Мисол дар шаҳрҳо, мисол мегирем особенности шаҳрҳоро, вақте ки фишорбаландӣ мешавад, якум очередь чӣ кунанд дар кораи скорый занг зананд дар кораи. Ва то скорый омаданатона мисол уже шумо бояд бидонед. Индивидуальный чизай. Кстати, кадоме агар баъд барои консультатсия мехоҳед ки консультатсия бигиред, баъд мо мефаҳмонем чӣ кунанд дар кора. Дар инҷа намегӯм, но ки бояд якум очередь скорый помощро фарёд кунед. Ва ин чиз особенностҳои худша дорад. Мисол одаме, ки дар деҳот зиндагӣ мекунанд, дастрасӣ ба скорый помощ мисол нисбати шаҳр камтарак доранд, уҷа алгоритми действияш дигар хел мешавад. Мисол неки якум очередь бояд шумо чӣ кунед? Ближайший больница ёки скорый помощро фарёд кунед, чтобы ки шуморо помощ оказат бикунанд, ки осложнение нашавад. Ҳамин чиза шумо бояд хушрӯ дарк кунед, бидонед. Ҳаст методое, ки гипертонический криза мисол тавба кардан ва ира индивидуально мешавад фаҳмонда. Вақте ки консультатсия агар дар кор бошад, хай ҷода мефаҳмонам. Барои ҳамин чиз нашидан нафаре, ки фишорбаландӣ доред, фишори хунтон чек кунед 3 рӯз. Саҳар, обед ва пеш аз хоб. Ки чтобы ки бидонед, ки ба кадом фишор бояд шумо сравнивать. Мисол шавними шаб мехезад давление баланд, уже чек мекунед давление, мисол давление 200. Баъд мепурсед, ки мисол падар ё модар давлениятон чанд будак пешаи хоб рафтан? Мегӯяд, ки мисол 160 будак. Мегӯяд, ки без ки зиёд шидаги. Яъне ки шумо бояд ягон цифра дошта бошед дар дастатон, ки барои баробар кардан. Дар ҳамин ҳолат ҷамъбаст мекунем подкаста. Гуфтанем, ки гипертонический болезнь и ягон қинӣ надорад. Дар ҳамин қадр табобатша баровардагиам, ҳамин қадр доруҳо баровардагиам, придумат кардагиам, ки ягон қинӣ надорад. Қинӣ асосии дисциплинаи бемора. Доруро нахӯрдан, доруро пропускат кардан, неправильно дору хӯрдан, ҳамин чизҳоро соблюдат накардан
ин ҳамин мушкили асосия. Яъне ки мушкили аз тарафи чӣ? Аз тарафи патсиентҳо худшон, аз тарафи духтурон неста. Аз тарафи патсиентҳое ки нотуғурӣ кор мекунанд, ба рекомендатсияи врачо кор намекунанд, худай худ табобат кардан. Ҳамин чиз к сожалению бисёр осложнениёро мебиёрад дар худи бемор, ба дигароне дар худи бемор мебиёрад. Дигар совети ман ҳамин ки як духтурро гӯш кунед ва правилно табобат бикунед. Дигараш дар хонае ки нафаре ҳасте ки фишорбаландӣ дора, бояд тонометр боша. Тонометр боша. Тонометр мешавад механически вақте ки ба даст чен мекунӣ. Агар механически боша, бояд нафаре боша дар хона, ки фишори хона чен карда битона. Келини хонаҳай, оилаи ҳамун нафарай, бачаашай, духтарашай, яъне ки як нафаре боша, ки бояд ҳамун фишори хона ба тонометри механикӣ чен карда битона. Достоверно. Агар ки набоша хали ҳолат, ҳозир мегӯям ки ҳамаи чиз баровардагӣ. Ҳамин ҳастаи электронни тонометро. Электронни тонометро мардуми худмо кам боварӣ доранд, не ки мегӯмтон ки боварӣ карданатон дар коранд. Ҳаст тонометрое ки рекомендоват карда мешавад аз тарафи кардиологическое общество. Яъне ки рекомендований тонометро фирмаҳое ки уже гуфти япо даҳҳо садҳо исследования гузаштагианд. Ҳаваё мисол ҳаваёро метавонед бигиред. Мисол дар больницаҳо механически тонометр кам истифода мебаранд. Ҳамаш электрония. Як секрета бигӯмтон. То есть ки ҳамаш чия? Электрония. Яъне ки дар хонае ки ё ки нафаре ки нест шароите ки ягон кас давлениашро чен бикунад ба механически тонометр, электрони бигиред ба худтона. Мисол дар муҳоҷирате, дар раҳ мебуред, раҳи сафар мебуред, дар меҳмоние, дар тӯе, дар хона берун, тонометртон хаттитон бояд постоянно боша, электронӣ. Худтон давлениятонро чен мекунед. Ки мисол бидонед давлениятон чанд. Яъне ки тонометр бояд бошад дар хонаи ҳар як нафаре, ки дар хонааш як нафар агар фишорбаландӣ дошта бошад ва нафаре бошад ки давление чен карда битона. Агар хеле неста, бояд чӣ? Тонометри электронӣ дошта бошад. Электронӣ. Фишори хона 3 бор чен кардан. Саҳар, обед ва пешаи хоб. Ин дигар рекомендатсие ки нафарое ки фишорбаландӣ доранд. Ва дигар рекомендатсия, нафарое ки мисол фишорбаландӣ дорад ё ки як нафаре ҳаст ки дар хонаашон фишорбаландӣ дорад, шумо бояд отдельный аптечкаи сумкачаҳаки худтон дошта бошед. Отдельный сумкачаҳак, доруҳо, мисол ҳангоми скории помощ, доруҳое ки базовии терапияанд, ки постоянно бояд мехӯред, отдельно бояд ҷудо карда боша. Ҷудо карда боша ва дар як сумкачаҳак, ки удобнияк қатъи тонометртон бояд боша, ки мисол ҳамин меҳмонӣ рафтед, тӯй рафтед, гирифтӣ, мисол ҳамун папкачата гирифтӣ, рафтӣ. Дар раҳам ки давленият баланд шид, тонометр дорӣ. Дар раҳам ки давленият баланд шид, уже ту медонӣ ки кадом доруро ҳангоми фишорбаландӣ ё ки гипертензияи криз бихӯрӣ. Яъне ки ҳамин чиз бояд доимӣ қатъитон боша. Ин хеле не ки мисол меҳмонӣ рафтам, тонометр, доруҳои давленӣ дар хона истодагиа. Фаҳмидед? Бояд ҳамин чиза, ҳамин режимҳоро бояд соблюдат бикунанд. Одамое ки, нафарое ки фишорбаландӣ доранд. Як сумкачаки отдельно, ки дар дарунаш ҳаст ҳозир дар ҳамаи бозорҳо мефурӯшанд. Доруҳои давления, тонометр. Саросимаам ки ягон ҷо хестед, бачаҷон, келинҷон, бирам сумкачаи давленисанҷак мара биёр. Ҳамин мегирӣ, дар пушти мошин мепартӣ, меравӣ. Ё дар як сумкачаи верата ягон бачата ё ки ягон думота, келинта мепартоиш, мехезӣ меравӣ. Дар раҳи сафарам ки биромадӣ, дар муҳоҷиратам ки бошед, дар ки ҷое ки набошед, бояд отдельный боша ҳамин чиз. Ва ин чиз ҳаёти шуморо наҷот медиҳад. Вроде бе ки мелочае, не ки ин чиз ҳаёти инсонро чикор мекунад? Наҷот медиҳад. Дар ҳамин ҷо тамом мекунем подкаста. Боқӣ саломат, сарбаланд бошед. Лайк, подписка, комментария фаромӯш накунед. Ва дар комментария нависед ки дар бораи кадом мавзӯъ, фарқ надорад, кардиология аст, неврология аст, педиатрия аст, дар подкастҳои оянда суҳбат бикунам. Саломат ва сарбаланд бошед. То наворҳои дигар.